салом дӯстони хурдсоли ман. барномаи вақти хонишро оғоз мекунем. салом бачаҳо! рӯз бахайр. муаллимаҷон, лабай? ин чӣ гуна китоб аст? бале, чӣ гуна китоб аст? лолаҷон, ин китоб афсонаҳои халқи ҷаҳон ном дорад. Вау, вау, вау! ва он бо забонҳои гуногун навишта шудааст. бачаҳои азиз, оё медонед ки ҳар як халқу миллат ба хазинаи тамаддуни фарҳангии ҷаҳонӣ ҳиссаи нотакрори худро мегузорад. асосу бунёди фарҳанги миллии ҳар як халқ ин эҷодиёти мардумист ки дар тӯли қарнҳо эҷод карда шудааст. аммо мо ҳоло забонҳои гуногунро аз худ накардаем. пас ин китобҳоро хонда наметавонем. бале муаллимаҷон. азизҷон, ту зиқ нашав. мо тарҷумонҳои беҳтарин дорем ки ин китобҳоро ба забони тоҷикӣ гардонда ба мо хонандагон пешниҳод мекунанд. ана имрӯз ман ба шумо афсонаеро мехонам аз китобчаи афсонаҳои халқи ҷаҳон ки онро қодирҷон ғафуров ба забони тоҷикӣ тарҷума кардааст. афсонаҳои кадом халқиятро дар ин китоб ҷамъ овардаанд? дар ин китобча афсонаҳо аз мардуми Афғонистон, Гурҷистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, Муғулистон ва Эрон тарҷума кардаанд. имрӯз ман ба шумо афсонаи ҳудҳудро мехонам ки он аз забони афғонӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума шудааст. ҳудҳуд чист? ман медонам. Кани лолаҷон? ин паррандаи зебо аст. бале, ҳудҳуд номи паррандаест ки тоҷи рангин ва болҳои зебо дорад. бачаҳо, биёед пеш аз хондан шарҳи калимаҳои навро мехонем. биёед. ҳудҳуд як навъи паррандаи тоҷдор, шонасарак, пӯпишак. нағмасарӯӣ кардан, суруд хондан. дом олоте ки бо он ҷонваронро шикор мекунанд, аз қабили қапқон, каманд, тур. хирадманд бо ақл, бо ҳуш, бо заковат, бо фаҳм. иттифоқан, тасодуфан, ногоҳ, нохост, аз қазо. ҳирс тамаи аз ҳад зиёд, гурусначашмӣ. лол гунг, илтиҷо кардан, хоҳиш кардан. зишт бад, беҳ хуб. бачаҳо, шумо омодаед ки ҳамроҳ хонем? бале, мо омода. бачаҳо мунтазиранд. хонед муаллимаҷон. хонед. буд набуд, ҳудҳуди буд. вай дар беша мезист ва дар болои дарахт ошиёне дошт. ҳудҳуд хост ки ба шаҳр равад ва бубинад ки зиндагӣ дар он ҷо чӣ гуна аст. ҳудҳуд ба шаҳр омад ва ба нағмасароӣ сар кард. бачаҳо садои ӯро шуниданду хостанд ки дом гузоранду ҳудҳудро дастгир намоянд. бачаҳо дом гузоштанд ки ҳудҳуд онҳоро диду ба ханда даромад. иттифоқан хиратманде аз он ҷо мегузашт. вай аз ҳудҳуд пурсид: бачаҳо, ба фикри шумо хиратманд аз ҳудҳуд чиро пурсид? ба фикри ман ба куҷо рафтанро пурсид. шояд вақтро мепурсад. ман шунидам ки ҳудҳуд вақтро муайян карда метавонад. хуб, ташаккур барои ҷавобҳоятон. ҳозир мефаҳмем ки онҳо дар бораи чӣ суҳбат карданд. биёед мефаҳмем. ту чаро механдӣ? ба содагии ин бачаҳо механдам, ҷавоб дод ҳудҳуд. онҳо дом мегузоранд, вале ман дар парвоз оби зери заминро ҳам мебинам. ин бачаҳои нодон гумон мекунанд ки ман доми онҳоро намебинам. ин қадар хушҳол мабош, гуфт хиратманд. ва беҳуда наханд, вагарна ба дом меафтӣ. ин лаҳза бачаҳо дом гузоштанд ва яке аз онҳо гуфт: дом бедона намешавад. кадом парранда бедона болои дом менишинад? бачаҳо дому донаро
гузоштанд. бачаҳо, лабай ба фикри шумо ҳудҳуд ба донахӯрӣ мефарояд? ба фикри ман не. ҳудҳуд аз баландӣ ҳамаро мебинад ку, Бале. домро ҳам мебинад. шояд вай гурусна бошад. Ба фикри ман мефарояд ва эҳтиёткорона донро гирифта парида меравад. Шояд. ҷавоби хуб. бачаҳо, мехоҳед хонишро давом диҳед? бале. ҳудҳуд аз болои девор фаромаду хост ки донае бихӯрад. ба умеди дона домро аз ёд баровард. донаро хӯрду ба дом афтод. бачаҳо давон омаданду ҳудҳудро доштанд, ба пояш банд бастанд ва азият доданд. дар ин асно ҳамон хиратманд бармегашт ва дид ки бачаҳо ҳудҳудро дастгир карда ба пояш банд бастанд. марди хиратманд гуфт: ҳудҳуд, магар ту набудӣ ки ба содагии бачаҳо механдидӣ? магар ту набудӣ ки мегуфтӣ ман дар зери замин обро мебинам? оё метавонам доми бачаҳоро набинам? ҳудҳуд ҷавоб дод: оре, дуруст гуфтӣ. вале шайтони ҳирс бо 5 панҷааш чашмонамро пӯшонд, ақламро тира ва забонамро лол кард. бо 2 ангушташ чашмонамро пӯшид ва ман домро надидам. бо 2 ангушти дигараш гӯшонамро маҳкам кард ва ман панди хиратмандро нашунидам. бо 1 ангушт даҳонамро басту ман натавонистам бипурсам ки чӣ кор кунам. илтиҷо мекунам, марди хиратманд, маро озод кун. бачаҳо, ба шумо савол. оё марди хиратманд ҳудҳудро озод карда метавонад? бале, метавонад. охир ӯ хиратманд боҳушу боақл аст. роҳи халосиро меёбад. азизҷон, лабай агар ту ба ҷои хиратманд мебудӣ, ҳудҳудро чӣ гуна озод мекардӣ? ман агар он ҷо мебудам, доми тури бачаҳоро бо қайчи пора мекардаму ҳудҳуди зебоякро озод мекардам. хеле фикри олиҷаноб, азизҷон. биёед давоми афсонаро хонем. биёед. хиратманд бачаҳоро даъват карду гуфт: азият додани паррандаи беозор кори зишт аст. беҳ аст ки онро озод кунед. бачаҳо ҳудҳудро озод карданд ва парранда ба ҷангал парида рафт. ҳудҳуд ҳоло ҳам дар ҳамон ҷангал зиндагӣ мекунад. бачаҳо, лабай азият додани паррандаи беозор кори зишт аст гуфтани хиратманд чӣ маъно дорад? ой азият яъне азоб додан аст. азоб додани паррандаи безиён кори бад аст. Бале. гуфт хиратманд. бале Бале. бачаҳо кори хуб накарданд. хайрият ки хиратманд сари вақт омаду ҳудҳудро озод кард. паррандаҳоро мо бояд муҳофизат кунем, аммо худписандӣ ҳам оқибати хуб надорад. бале. офарин азизҷон, лолаҷон. маълум мешавад ки афсона ба шумо хеле писанд омад. бале бачаҳо, агар ба шумо афсона писанд омада бошад, пас шумо метавонед дар вақти холигӣ аз рӯи афсонаи ҳудҳуд расме тасвир карда ба унвони барномаи вақти хониш онро равон кунед ва ин афсонаро метавонед ба дигарҳо ҳам нақл кунед. бале ман фикр мекунам ки бачаҳо хуб эҳсос карданд ки паррандаҳоро ҳаргиз озор додан лозим нест. мо расмҳои шуморо интизорем, бачаҳо. фикр мекунам ки бачаҳо фаҳмиданд ки худписандӣ бад ҳам хуб нест. бале, дуруст Бале. гуфтӣ лолаҷон. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид. хайр, то барномаҳои оянда.